Assalomu alaykum do'ston va подписчикон aziz. Dar navori imroza барои шумоён 10 сар молои фурӯшие барои шумо пешниҳод кардостем. Ду партия мешавад ду подписчикон азиз. Якум партия 4 та гӯсаличаи отдельно мешавад. Баъд дар давоми видео дӯстон азиз 6 та дига гӯсаличҳои арзон бо мебурад дӯстон азиз. Якум партияш калонтар, дуюм партияш сал майдатар дӯстон азиз. Tomosha kunton kadom partiya ma'qul bo'lsa agar hamunasha xaridor kunton лайк зер kunton mehmon bo'lsan agar обязательно каналга подписаться kunton. Барои шумо молои арзона ёфтем, мана барои шумо пешниҳод кардостем. Якум партияда 4 та опше, 3 таш алоча, 1 таш сиё дӯстон азиз. Ҳар чораша молои фасон барои мол кардан беҳтарин молчо дӯстон азиз. Хурду хӯрокаш саломатиш зӯр. Айни ҳоли ягон хел камбудиш нест молова. Синни солашон 4 моҳа то 5 моҳае. Якта 3 моҳашам ҳай дӯстон азиз. Хурду хӯрокаш зӯр, нархаш бениҳоят дастрас дӯстон азиз. Инҷанда 4 та боштагар 1 таш буқача дӯстон азиз, 3 таш ғуноҷунча. Хурду хӯрокаш мана нишон додем, ҳама тарафаш навор гирифтем, тарафҳои пушташ, пешаш ҳама тарафаш навор гирифтем. Моло бениҳоят молои фасонай дӯстон азиз. Амин дурнашанда якта алочаш буқача дӯстон азиз, четанги буқача дӯстон азиз. Дасти чап мана якумаш буқача, ин сети дигараш ғуноҷунча. Нархошон дастрас, агар маъқул бошад, агар масъалаи дастафкашам бе ягон мушкилӣ. Адресои мо Хуҷанд ноҳияи Бобоҷон Гафуров дӯстон азиз. Масъалаи хурду хӯрокаш ба зӯрда хуллас калом масъалаи хурду хӯрокаш. Масъалаи нарху навош бигузарем, агар нарху навош амин 4 сар оптум харидор кунтон, агар оптум харидор кунтон 5500 сомонӣ боз камбутун муомилат дорад, плюс масъалаи дастафкаш бе ягон мушкилӣ. Любой ҷои Тоҷикистон доставка мекунад, то соҳиби мол албатта. Фақат амин тарафҳои Душанбе қати соҳибаш муомила мекунад дӯстон азиз. Агар шумо территорияи Хуҷанд тамошо кардостӣ бошед, агар масъалаи дастафкаш бе ягон мушкилӣ, амин территорияи Хуҷанд дастафкаш ройгон аст. Аз тарафҳои Душанбе қати соҳибаш муомила мекунад дӯстон азиз. Далши мерем, инҷанда 6 та дигар гӯсалача мешавад. Инҷанда 2 таш буқача, 4 та дигараш ғуноҷунча. Нархошон бениҳоят арзон. Тамошо кунтон, агар моло маъқул бошад, агар боз аз наздик рафта мебинтон. Моло ҳамаш карпача дӯстон азиз, ҳамаша хурду хӯрокаш зӯр, айни ҳол ягон хел камбудиш нест. Тамошо кунтон, ҳамаш як хел, ҳамаш карпача молчо. Барои ояндаш, барои ҷои гӯспанба мепоям, амино шудан мегирад, гуфтаги одамон бошад. Агар амин ҳозир нарху навоши мегӯям дӯстон азиз, бовар кунтон, ин хел нархба ҳозир якта қушхори калон додост, амин барои пойдан ба хуллас калон. Нархошон дастраса хуллас калон. Инам адресо Хуҷанд ноҳияи Бобоҷон Гафуров, хурду хӯрокаш зӯр. Боз аз наздик рафта мебинтон. Агар харидори конкретно боштон, агар боз аз наздик рафта мебинтон. Мани пуштошон дӯстон азиз, ҳамаш пуштош васеъ барои ояндаш ки харидор кунтон, молои нағзан хуллас калон. Нархи моло гузарем, агар нархи моло дӯстон азиз 4500 сомонӣ, боз камутун муомилат дорад. Бисёр не дӯстон азиз, камутун муомилат дорад. Инам плюс масъалаи дастафкаш бе ягон мушкилӣ. Аз гуфтаги нархҳомо зиёдтар ё камтар карда масъалаи дастафкаша ташкил мекунад, соҳиби мол албатта дӯстон азиз. Агар шумо аз территорияи Хуҷанд бошедон, агар дастафкаш бесплатне ташкил карда мешавад. Мана тамошо кунтон, ҳама тарафаша навор гирифтем, ҳамаша хурду хӯрокаш зӯр. Мана тамошо кунтон, ҳамаш молои фасонай дӯстон азиз. Дар бозори дӯстон азиз, бовар кунтон, ҳамин хел молоя 6000 7000 сомон мефурӯшанд. Мо нархи хел нарху наво намемонем. Барои шумо 4500 сомонӣ, боз камутун муомилат дорад дӯстон азиз. Бисёр не, камутун муомилат дорад. Масъалаи дастафкаш бе ягон мушкилӣ. Аз гуфтаги нархҳомо зиёдтар ё камтар карда масъалаи дастафкаша ташкил мекунад. Марамат харидор бошад, агар ҷазман харидор, мана имаш буқача дӯстон азиз. Зиндаyu сарбаланд бошед.